салому дуруди ҳамешагии хидмати шумо дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентства ТВ. дӯстон, имрӯз 6 январи соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб баҳри шумо омода кардем, ки дихона аст дар шаҳри Ҳисор, яъне ки бо навори зинда имрӯз баҳри шумо пешкаш мекунем. хоҳишманд ҳастам бардоро аз аввал то охира навора тамошо кунед. анамхе хона бошад, мо худмон аз наздик рафта ба навор гирифта баҳри бинандагон пешкаш мекунем. хулас лайкора бизанед бардоро, тамошо кунед навори имрӯзаро. эълони аввал мегзарем дӯстон. ин хона қарор дорад дар Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз, дар Ганҷрез. 4 ҳуҷра дорад, 12 сотиқ дигар замин дорад бардоро. нархаш ба шумо маълум дӯстон, наисондагим метавонед ки занг зада бо худи ба соҳибхона суҳбат кунед. анаи тараф забори гирифтагай маҳкам, чор тарафаш бениҳоят зебо. ин дари ростакӣ бардоро, ин хона хонаи меҳмонхона аст. иҷа меҳмонхонае, ягон нақс надора. хулас хона тайёр, метавонед ки даромада зиндагӣ кунед. хона ҳамин анаи мешавад бардоро азиз, иҷа калидор аст. 3 дар хонаи дигар дар инҷа вуҷуд дорад, 1 та ҳаммом, 2 та ага хонаи дигар. иҷа хонаи лавае. иҷа хонаи лав, падабои зайгӣ тайёр, метавонед ки даромадаи зиндагӣ кунед бе ягон мамоният. ростаки инҷа ҳаммом, иҷам хона. обши 4 дар хона дорад, 12 сотиқи дигар замин дорад дӯстон. 12 сотиқи замин. ин хонае ки дарша нак шудем бардоро, уҷа потолок зайгӣ, уҷам қоидавӣ кардагӣ. хулас гап дар ҳамин 12 сотиқи замин акамон 4 дар хонаро сохтааст. дар ин тараф дӯстон ҳоҷатхона аст, ошхона аст дӯстон, ҳоҷатхона, ошхона. дар ин тараф боз камтар дигар ҷо аст. нуқтаҳои хизматрасонӣ наздик аст дӯстон. канечкаи таксиҳо ҳаст, мағозаҳо, мактаб 200 метр дуртарак мактаб аст. касоне ки аз ҳамин Уртабуз тарафи Ганҷрез агар бошед, ин тарафа дида бошем бардоро ҷуро, нуқташ бениҳоят нуқтаи худа қарор дорад. хона хонаи нағз. аз сабабе ки рости гап мега, чикор кунам, зурум омадааст. 200 000 сомонӣ барои оператсияи фарзанд дар кор шуда бардоро. бениҳоят ҳолати шаъни ҳол вазмин. аз ҳамин сабаб ҳамин хонаро мегам аз савбо мекам. бинед дарахтои мевадиҳанда дорад. ана 4 тарафаш маҳкам кардагӣ. як оғилчаи дигар дорад, як гоғ дорад. камон амҷада барои ҳамон, яъне ки чорвои калони шохдор ҳамо оғила кардагӣ. мақсад дӯстон аз он иборат аст ки ҷои хуб, қуллай, нормални ҷо, агар форатон марҳамат занг бизанед када, рақамҳо рӯи наворда мондагиам муроҷиат кунед. ба эълони дуюм мегзарем. ассалому алайкум дӯстон, подписчикони муҳтарам, бародарони нуру наздик буда. имрӯз як хонаро баҳри шумо пешкаш мекунем, ки худи дар шаҳри Ҳисор аст бардоро. ин авози дар клуб қарор дорам. баҳри ҳамин подписчико насиб боша ҳамин клуб мехезм мерам Ҳисор, хонара камера мекунам, баҳри шумо пешкаш мекунам. бародарҷон, шумо фақат дастгирия фаромӯш накунед, тамошо кунед навори имрӯзаро. хуб, бурам инҷа бардоро таксиҳои душанбе да сараввал бишинем мо. да яка душанбе мерам. хуб, бурем аҷа баъд насиб боша Ҳисор бардоро. барои подпис шида мехезам Ҳисор мерам. бардоро ин авози мо қарор дорем дар шаҳри душанбе. аиҷа насиб боша 8 мешинем, мерем рост пеши таксиҳои Ҳисор. баъд ё бо насиб боша нишонтон метавонам бародарҷоно. дӯстон салом. ана хонае ки аз худи шаҳри Кӯлоб таъриф карда омадем. ана ҳамин хона хонаи истиқоматие. рости гап хонаи истиқоматӣ. насиб боша мо дар ин хона дохил мешем. ана ба ҳазур бошед да бардоро. сараввал ҳамин хонаро дидан, як дона лайкчаи бесма мезанем, баъд тамошо кунед давоми видеоро. хуб, сараввал дӯстон, сотиқи хонаро ма шумо да мегум тон. сотиқи хона чӣ ки дидестен шумо, тамоми гирдванаи хона маҳкам. гирдванаш маҳкам.
бениҳоят дарахтони мевадиҳанда 20 намуди дарахти мевадиҳанда дорад. Касе ки агар бутона боз агародкорӣ мекунад, чизе ки ба таби дили худаш агар хоҳад. Ана чиз бардоро ба шумо маълум ин катай. Ба қисмати даруни хона мегзарем бардоро. Тамома дар масъалаи обаш шуморо дилтон дур наравад. Свет чун ҳар вақта. Насиб бошад даруни хонара нишонтон метавон бародарҷоно. Бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. Хона нами хона аст. Дарозии и бародарҷоно. Дарозии калдор айла тойлава 20 метр. Ана ҷа боша бардоро қисмати кухни бениҳоят дараҷаи олӣ. Қисмати кухни дӯстон ремонт, ҳолат, состояние аллакай ба худи шумо маълум шид. Хона хонаи серьёзне аст. Анаи хона боша хонаи спальни. Зебо кардаги шарт нест ки ман дохил бошам. Шарт нест бардоро дохил шидам. Хай оинаи нилгун ба шумо маълум. Телефон фортон бо занг мезанед. Кухни иҷада ноништа мекунед субҳона yoki обед ужин. Анаи тарафш бошад дӯстон кладовка. Кладовка гардероб дӯстон. Анаи тарафш бошад иҷада ҳаммом аст. Барои замистон бениҳоят қулай. Аз худи шаҳри Кӯлоб дӯстон хестем барои шуморо аз шаҳри Ҳисор ҳамин хонара камера кардем бародарҷоно. Фикри ақидаотона ҳатман дар комментария бинависонед. Дар ин тараф меҳмонхона. На ин тарафта меҳмонхона дӯстон. Меҳмонхона тоза зебо озода кардагай. Абрӯиш ништияк. Тамоман нақс надора, яъне касе ки хоҳа конкретни зиндагӣ кардан. Зиндаги шуҳона агар бихоҳем бародарҷоно, агар зудтон бураса марҳамат, рақамҳои карамиам дар рӯи навор ҳатман акада метавонед ки шумо занг бизанед. Маълумотҳои иловагӣ агар шумо бихоҳед, анаи глора мегирем мега акамон. Иглора мегирем мегава, курпа курпачаам мегирем мега, пасуда, либос, курпача. Иглора мегира. Хуб, ҳолати хона аллакай ба хушии шумо маълум дӯстон. Хоҳен аз нав дидан метавонед ки навора қафо гардондааст. Сари нав тамошо кунед хонаро. Масъалаи гармидиҳӣ дӯстон, атаплени. Ҳам кумрӣ ҳаст, ҳам светӣ ҳастай. Гарма как тоза хушро метавонед ки ништияк зиндагӣ кунед. Қисмати ҳавлӣ бениҳоят зебо. ҳоҷатхонааш дӯстон дав тарафа. Боз ба ӯ қисмат мегзарем, баъд шумо рафта бинед. Анаҷада бо метавонед ки шумо давоми стройкатона иҷро кунед дӯстон. И тарафта хона карданам мумкин. ана ин қисмати ҳавлӣ. Ина як болои када метавонед ки дар тобистон бароҳат ин ки фарзандакотон метавонанд ки ҷои салқинида хушрояк хоб раванд. Ана ҷа хай бардоро маълум ки иҷа об аст. Мушкил нест яъне. Анаи хонае ки бардоро дар иҷа дисен иҷа барои замистонай. Яъне ки хонаи майдатар умуман барои зимистон гузаронӣ дӯстон. Дай дарун аз сабабе ки кӯдако будан шаҳр нест машмон дар нишон будам, неки ремонташ ништияга бардори ра фаромӯш накунед. Дар ин тараф бошад қисмати ҳоҷатхона. Дар ин тараф дӯстон ҳезмхона. Кадом намуди ҳезм ки дошта бошад ё ин ки не, метавонед ки ҳамҷа бигзоред. Чакдон хона иҷа метавонед ки нонои очагӣ пазен. Агар ҳунарманд боша бо нони шумо, ана хушрояк зебо тоза озода. Инам хе ҳолат дӯстон қайсесани. Ҳатман фикри ақидатон дӯстони ман дар комментария бинависонед. Мо пастаратса мекунем ки хонаҳои хуб бисёртар ба навор шавад, яъне дар кадом нуқтае ки дӯстон шумо қарор надошта бошед, метавонед ки мо да муроҷиат кунем. Мисли ҳамин бародарҷон, мо метавонем ки хонаҳои шуморо аз наздик баҳри бинандагон пешкаш кунем. ҳолат ба шумо маълум, состояние маълум. Дар охир чира гуфтаниям? Дар охир гуфтаниям бардоро ҳамин хонае ки шумо диден бо чунин ремонти нави замонавӣ, нархаш
870,000 сомонӣ. боз агар аз номи ман занг бизанем бардор, аз номи канали мо ҳатман муомила карда мешавад. муомила ҳам дорад дӯстон. ина марҳамат подписчикои муҳтарам. бисёри баъд яъне ки таъриф карданам шарт нест. масъалаи мактаб, масъалаи беморхона, масъалаи мағоза ё мушкил нест. яъне 600 метр дуртарак мактаб аст. дар инҷа бардоро дута мактаб астай. як мактаб 200 метр дуртарак то синфи наҳа қабул мекунанд. як мактаб дигар баъд аз 9 то 11. яъне ҳам метавонед инҷа ҳам уҷа таҳсилтона идома битен, таҳсили фарзандотона. дута больница вуҷуд дорад бардоро. якташ 1 километр дуртар, як тагаш бошад 8 километр дур. дав централни қарор дорад. ина дӯстон, подписчикони азиз, агар ягон ҷош нофаҳмо бошад, шумо метавонед ки аз нав ҳамаи видеоро тамошо кунед. аз нав ё ин ки биёин ҳаминҷа қатъиякамон суҳбат кунед. харидори ҳақиқӣ, хонаи конкретни астад. хонаи астад ки метавонед ки шумо шоҳона зиндаги кунед. фикри ақида бошад, ягон саволҳо бошад, дар комментария нависен, мо ҳатман дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳем. аз худи шаҳри Кӯлоб, баҳри бинандагон, баҳри подписчикон хистем шаҳри Ҳисор омадем бардоро. аз аввал худатон шоҳид ҳастем. ай дарвоза вақте ки берун шидем бардоро, то нами вокзала мақсади гап ки пони худ асфалтпӯш кардагиай. дар ин масъалаи роҳ, дар ин хел масъала ман дилтон дур нарава. хулоси гап аз нуқтаи назар чӣ гуфтанем? хонаи хуб агар зуртон бураса марҳамат. ягон каса маҷбур карда наметавонем. боқӣ дар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда. ана иҷо таксиҳои Ҳисор ба душанбе бардор азиз. таксиҳои Ҳисор ба душанбе. метавонед ки инҷа бирем.